Бардор ҳамада салом алейкум. Рекорди Гиннес чизи хубе. Одамо масад ҷоиза мегиранд. Номшон дар китоби рекорди Гиннес дохил мешавад. Бисёр хуби дига ҳам дора, машҳур мешавад. Неки ҳастай ҳолатое ки вақте ки одам мехоҳад ки рекорди Гиннес установид кунад, чизе ки мехост, чизе ки интизор буд, ӯ чиз намешавад. Ва ҳатто ҳаст ҳолатое ки одам ҷони худша аз даст метавад. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов ва ин канали SM Шарипов. Рафтем. Ссилкае ки дар комментария видео закрепид кардагия ба те имконият мета ки дар ҷанговаро ё ин ки дар ягон намуди бозингар метавонед ставка кунед ва бурд кунед. Ссилка барои гузаштан ба бозӣ ва бурд кардан дар комментария видео закрепид кардагия. Дар Кливленд мехоҳанд ки мировой рекорд установид кунанд. 1 миллион шарика бояд дам мекардан ба воздух мепардохтанд ва мақсади гузоштани рекорд хайриявӣ буд, яъне сум ҷамъ мекардан барои хайрия. Неки мутаассифона агар ниятшонам хуб буд, неки рекорд хуб анҷом наёфт, барои чӣ ки вақте ки шарикоро дам мекунанд меравад, пагода безиб мешавад. Ки мақсад ҳамин буд ки ҳамаи ҳамин шарико бояд ки як бора мехестанд. Ба сабабе ки пагода вайрон мешавад, баъзе шарико нохеста дар ними раҳ мекафанд. Баъзе шарико дар паласаи аэропорти Бургве местанд, а баъзеш бошад дар соҳили озераи Лейк Эри. Ва ҳамин сабаб мешавад ки охранаи соҳилӣ наметавонад ки ду одама наҷот бидиҳанд, вақте ки лодкаи ӯ чапа шидагӣ буд. Яъне ки мақсади буд ки бояд барои хайрия сум ҷамъ мекардан, дар натиҷа шаҳрда як чанд миллион доллар залал овард. Ва ин рекорд боша бардоро ай ҳама паридани баланд дар автомобил, дар мошин. Соли 2004 гонщик Гурден Чиче бояд ки рекорде ки буд аллакай амро бояд мезад. Неки мутаассифона ин кора карда наметавонад. Вақте ки паридан мошин аяким рама мепарад, дар дим расиданда чапа мешавад, мисли кинои фантастикӣ ва ҳамаи кор ба навор гирифтагӣ буд. Албатта бардор вақте тамошо мекунӣ мегӯӣ ки мурдак будам, неки хушбахтона намурд, зинда монда ин кор. Дар ин рекорд бародаро бояд ки дар велосипед рекордсмен нишебии хеле хатарнока бухамба. Дар хеле ҷо мешавад дида ки одамо барои чӣ коро тайёранд ки рекорд установид кунанд. Рекордсмен Эрик Барон нишебиро мехамба ва суръати велосипедиш 220 км/соат мешавад бародаро. Бале, мошин мерава, не ки аз дар бисёр мошинҳое ки 220 км/соат дар спидометрш наистагӣ, не ки қадар намерава. Ай одам мерава. Ба нигоҳи аввал фикр мекунӣ ки бале, рекорд установид кард. Не ки не бародаро. Як ҳаракати ноҷо бародаро велосипедиу мешкана. Як мӯъҷизае ки ӯ зинда монда дар хеле ҳолат. Шумо худтон бинед чӣ гап шуд. Соли 2014 як группае ки ай 222 парашютисти опытни иборат буд, хостанд ки рекорд установид кунанд. Ё ай баландии 5500 метр мепариданд. Ва мақсади рекорда чӣ буд ки ай ҳам қадар баландӣ свободна бояд мепариданд, якҷоя ҷамъ мешиданд, як фигура мекарданд, бод ҷудо мешиданд, бод ҷамъ мешиданд, бо як фигураи дига мекарданд. Ва баъди ҳамин корро анҷом кардан, ҳамашон парашюташонро ҳуй мекарданд ва мехамиданд. Не ки мутаассифона ҳамин қадар ки опытни ҳам буданд, аз як каси во парашюташ кушода намешавад ва меғалта мемурад дар натиҷа. Ва бардор ин намуди рекорд установид кардагия пеш айё дар уҷа 110 одам буд. Айё бояд ин рекорда мезаданд, не ки натонистанд. Ҳамаи команда гуфта ки ба хотире ки мақсад як одамшон мурдагия дар ҳамин рекорд, бо ҳамин рекорда такрор мекунанд. Ва барои чӣ рекорда натонистанд карда? Бародаро шумо тасаввур кунед ки дар фигурае ки ё месохтанд 222 одам буд, як одамаш намерасид. Баъд ҳамин одамои рекорди Гиннес дар будагиҳо ҳам хеле одами жестоки буданд. Хай як одам намерасид, ҳеҷ гап неохи. Марг дар ҳолати установид кардани рекорд бо мӯи сар. Пешаи маргаш Сейлендра Несрой ди рекорди Гиннес задагия бо истифодаи мӯи сараш. 82 метр мӯи сараш қатъи дар троз кашол рафтагия. Ва ин рекорд ӯро қаноат намекунад, мехоҳад ки 182 метр брава идофар дар болои речка буд. Ва албатта ки дар уҷа одамои бисёр ҷамъ шудагӣ буданд барои мухлисӣ ва дастгирӣ кардани рекордсмени ҳиндустонӣ. Ва не ки мутаассифона ин трюк хеле бад анҷом ёфт. Вақте ки рекордсмен дар ними раҳ буд, мӯи сараш рис мегирад дар трос ва ӯ наметавонад пеш ҳаракат кунад. Ва дар ҳамин ҳолат ним соат ӯ дар уҷа кашол места ба тамоми қувваш ҳаракат мекард ки ҳуй кунад, хичане ки наметавонист. Дар натиҷа беҳуш мешавад ва ӯро вақте ки снимат мекунанд, ӯ аллакай мурдагӣ буд. Сабаби маргаш аз кор мондани дил. Бардор дар ҳаминҷа видео ба поён мераса ва мегзарем ба салому паёми шумо, албатта шӯхиётон. Бардоро оиди ин рекордсмено чӣ фикр дорен? Дар комментария фикротона бинависен. Корое ки ҳамиё кардан арзанда буд ё ин ки не? Бехем си бача афани мошин мехара, ба ҷурош меган мошин хариди яки биё бушӯем. Ба нияти ташкилӣ меган албатта. Ва бача афани мега даҷборо аст хидмера мешум. Шаҳнавоз Қиёмиддинова афанди айтори бом меғалта мега
хайрият ки намурдум ягани очам мекиштум. Беҳрӯз Маҳмад Назарзода: салом акай Муҳаммад. Алайкум салом. Як рӯз як бачаро одамдуздон медизданд, баъд мебаранаш хонашон. Баъд диз дигари син ҷураш мега мадар модараша занг мезан, суми калон талаб ки. Баъди диз занг мезана очаи бачада. Сини очаи бача мега ки ча дар дасти мо $10,000 миёри, бачата мегирӣ. Баъд очаи бача мега кани бачам оғӯша бишнавам аввал. И диз мега бачат созай дар хонаи мо ҳай. Сума наёрӣ мекушемаш. Ва мега хонат созай, диз мега ҳо хурду хӯрок ҳама созай. Ҳамаш 100%. Неки наёри сума мекушемаш. Баъди занак мега диз бачам 2 моҳай пенсия нагирифтем. Нони хӯрдан надорем. Намешава ки ман оташам қатиш барем. Умедҷон Табаров: салом алайкум акай Муҳаммад. Бача ба ҷои $100 ту мара бити мотора бутем. Бас мекунам афанди нависира. Саломат боши брат. Алайкум салом. Шӯхӣ мекунам бро. Я мардак ай хафои троллейбус давидеса, ба одамои дурунаш будагӣ дод зада меган: эй мардак, бас ай давидан, мотар кадам ай хандара. Ба мардак мега: ҳози ма як гаптон мегум, пир мекунен ай хандара. Ман шофёри троллейбусум. Умедҷон Табаров: афанди забони русиро хуб медонад, хати ҷуроҳош дар Россия кор мекунад. Ва ҷуроҳош аю хоҳиш мекунанд ки ба раис бига ки дар душанбе харбузу тарбуз бисёр ай. Ба афанди назди раис мерава мега: в понедельнике осёл козёл много. Умедҷон Табаров: короче муаллима бачаи афандиро савол мекард ки кампир исми ҷондор аст ё ки беҷон. Бачаи афанди мега кампир ин исми нимҷон аст. Умедҷон Табаров: я студент намедона зачёткаша чӣ хел бигира, на сум дора, на савод. Ба пеши муаллимаш мера мега: устод дина отам гузашт, илтимос ҳамин баҳои мара монед. Устодаш дилиш месӯзад, ай чашмош об мера, баҳоша мемона. Баъд мега: отат ягон касал дошт ки гузашт? Студент мега: не, дина ай пеши донишгоҳ гузашт, хона рафт. Умедҷон Табаров: афанди қади ду ҷураш дар як ҷо иштагиам. Ба як ҷураш мега: ҳамин зани ман як гули синҷид ба бари рӯи ту, ду гули синҷид ба бари рӯи ту мехонд, дугони кӣ таваллуд кард? Дуюм ҷураш мега: ай ту бахайр, зани ма се духтаракон будем, лолачинакон будем, мехонд сегоник таваллуд кард. Ба афанди зиғ мешавад, ҷуроҳош меган: чӣ шид? Афанди мега: охир зани ма нав ҳомиладорай, суруди чилчил садои борона мехонад. Умедҷон Табаров: акай Муҳаммад, афандиро бихон, гӯшот меҷунба. Биё ку. Афанди шав занша занг мезана, мега: занак, ман и шав намиём, хонаи Низом шонда хоб мерам. Занаш телефонам мекушав, мега: ви Низом? Бихе ки афанди шав хонаи ту мерафта. Tajik Records: салом ба шербачаҳои Чоркӯҳ ва ба акай Муҳаммад. Алайкум салом. Як рӯз муаллим ай афанди мепурса ки афанди шакли замин чӣ гунае? Афанди мега: чоркунҷа. Муаллим афандиро ду мемона. Афанди мега: муаллим, замин кулилай, воли бобо мехӯрем. Шуҳрат Назаров: салом акай Муҳаммад ва салом ба Аюбҷони Абдураҳим. Шарифҷон Кабиров: саломи ма ба Шерои Нари 5. Таҷик ТВ: салом ака. Алайкум салом. Якум лайка ба қабиди машҳурат. Диловар Тураев: салом бародар, хаста набош. Алайкум салом, раҳмат. Муҳаммад Афғонов: салом алайкум сози ака, хуби тенҷӣ? Алайкум салом, шукр, раҳмат. Айноми бачаҳои Кӯйбеш ака, саломи маро расон. Ака якум коммент, якум просмотр. Саломат боши брат. Ҷамик 95: салом ака боши. Алайкум салом, раҳмат. Месуд Озил: салом алайкум ака, сози хуби акай Муҳаммад? Алайкум салом, шукр, раҳмат. Ай шумо пурсем. Абдулло Ҳасанзода: гап нест ака, бачаҳои камонгаронда салом бугӯ ака давидиёд. Фирка Давлатзода: салом алайкум акай Муҳаммад. Алайкум салом, и карад якум шидам. Саломи мара ба Ваҳдатҷон расон. Расул Кажагов: салом алайкум салом. Ва видеои нав интизор шавед. Хайр то видеоҳои оянда.